салом алейкум бародарои азиз, абҳо хоҳарои азиз ва подписчикои канал ва ҳаматон хоҳиш мекунем пешакӣ лайк ва поделиться кунем ва подписатсия ҳатман кунем ва гуфтанем бародарои азиз ки Шаҳроми Абдуҳалим зинда аст. барои чӣ дар ютуб баромад? Барои он ки дар ютуб якумин шуда дар канали Lyric TG баромад ва барои чӣ? Барои он ки вай канал просмотраш камтар кам буду ва ҳамаи ин кор бо маслиҳат буд ва чӣ хел гӯям, ҳамаи ин бо маслиҳат буд. Барои просмотри соз гирифтан ва канал состоянии канал соз шавад ва ин хайпам гӯем мешавад ва шумо бародарои азиз бовар накунед, Шаҳроми Абдуҳалим зинда. Аллоҳи меҳрибон нигаҳбон боша ҳамаи бандаоша ва гуфтаниям ки 100% ва гуфти гапҳо и саҳар штадӣ чойхӯрак кардистай дар хонаш. Ин мошине ки ба шумо нишон додам, ин мошин просто як картинкай ва ин ҳичи сабаб надорад ва Шаҳроми Абдуҳалим боз як акси дигареро нишон додааст дар сайти инстаграмаш ки дар беморхона аст. Гӯё ки дар беморхона аст. Не, бародари азиз, ин дар беморхона нест, яъне ки ин Шаҳроми Абдуҳалим нест ва ҳамаи подписчиконаш бовар карда ва интернетро гапу чап гирифтааст. Не, бародари азиз, ман ҳозир нишон медиҳам, худи ютуб канали Шаҳроми Абдуҳалим, канали Lyric TG-ро сабшества кардааст. Бинед, Шаҳром вафот кард гуфтааст худаш, яъне ки Шаҳроми Абдуҳалим худаш гуфтааст ки Шаҳром вафот кард. Не, бародари азиз, боқӣ сарбаланду обод бошед, зинда аст ва лайкҳои худро дареғ надонед. хотири маълумоти ҷамъ кардаи мо ва подписатсия ҳатман кунед. Ба чӯеча.